аввал як мақсаде буд ки дар як саф ҷамъ кардани беҳтарин ҷангуварон то ин ки бо дастаҷамъӣ ба қувваи бузурги мубаддал гарданд ва вақте лозим ояд ҷангидан дар он ҷое ки одамони оддӣ камқувватанд. дар замони худ шумо лаззати шикастро мечашед, замоне ки ба худ боварӣ дореду аммо дар майдон мағлуб мешавед. он вақт баъзеҳо аз ҷанг даст мекашанд, дигарон гуреза мешаванд, аммо ин тақдир ҳамаро фаро мегирад. зуд бонги хатарро ба кор дароред, ҳамаи қувваро ҷамъ кунед ва ба ин шахс сипари ӯро диҳед. вақте тарозуи адолатро менигарӣ, аз ханда боз мемонӣ ва афсӯс ки ин хоб нест, балки ҳақиқат аст.